салом алейкум. Жилеткои нави хидмона овардем. Дар дира цветка, цвети темнокабуд ва сиёҳ. Ба шумо лозим бошад ба мо заказ кунед, мо тайёр карда ба шумо доставка мекунем. Ногуфта намона, мо логотипҳои бренди шуморо да жилетка часпонда доставка мекунем. Марҳамат кунем бародарҷони, як клиенти мо заказ кард, мо тайёр кардем логотипшона ва дар танаи жилетка часпондем. Шумо метавонед ки хел ба сифати баланд ва принти замонавӣ заказ кунед, мо барои шумо тайёр мекунем. Кепкошон сифаташон бениҳоят хубай. Шумо метавонед ки мо заказ кунед, мо тайёр карда доставка мекунем. Мо метавонед ки дар кепка логотипи шуморо ва дар жилетка логотипи шуморо бичаспонед. Ам хеле жилеткои ба сифати баланд. Аз пеш ду дона киса дорам, кисаҳои калон ва дар пешаш логотипи бренди хитона часпонда ва дар ақибаш логотиптона калон часпонда ки дар берано бибинанд ва бренди шумо знамнӣ шавад.